салом алейкум дӯстони азиз, дар ҳаққи мардуми бегуноҳи ғаза дуогӯ бошед. нато талаб дорад израил ки дашти геноциди шадиди мардуми ғаза давом буда. бо фармони белидом бояд то охири моҳро 218 ракета бояд рӯӣ кунад. имрӯз президенти Турсия биромад ҳақиқата гап зад. 34,000 фақат 34,000. ира ҳеч як гап намезана. На кабири криса, на иқболи чумо, на клоуни Ҳусейн Ашури Калмарх. 34,000 ноболиғ ҷон додагӣ ҳастанд. дар ҳаққи мардуми ғаза дуогӯ бошед. дӯстони азиз, худо лаънат кунад. США